Я вас не слышу! Ассаламу алейкум! О, инқадар мухлисони Марьям бисёр шуданд. Чӣ Марьямро дӯст медоред ба фикрам? ана ин хурсандӣ, ана ин хушбахтӣ аст. вақте ки рӯи саҳна мебарояду ин қадар мухлисонаш интизор мешавад. интизорӣ чашмҳои мухлисон ба сурудҳо, ба рақсу бозии шодӣ мекунанд зорӣ, лекин қарсак нест. соли ҷавонон муборак бошад, ҷавонони азиз. ҷавонӣ наояд он дубора ҷовидонӣ. ту ки ҳастӣ имрӯз дар ҷавонӣ, ҷавонмардӣ намод дар зиндагонӣ. ҷавоно, шуморо ин қадар намешунавем, баландтар. молодцы. маркази продюсерии Фарух компания шоу концерти Марьямро пешкаши мухлисони азизаш мегардонад ва гуфтанӣ ҳастам ки инак шоу концерти Марьям бо кавкубиҳои зебои шумо, бо хурсандии зебои шумо кушода гуфта эълон мекунем. лек медонед чӣ? хона равшан мешавад аз дидаю дидори дӯст, дил мунаввар мешавад аз шеваю гуфтори дӯст. сухани навбатиро барои кушодашавии шоу концерти имрӯзаи мо ба директори генералии садо ва симои Салом Зафар Ғоибов дода мешавад. қарсакҳои зебои шумо. ман мебинам ба фикрам чеҳраҳоро шинохтед. марҳабо. ташаккур аказир. салому дуруд меҳмонони гиромӣ, шуморо хушомадед мегӯем. мо яъне садо ва симои Салом тасмим гирифтем ки баҳри ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, баҳри тазлили соли ҷавонони Тоҷикистон ва баҳри 25-солагии иҷлосияи таърихсозе ки имрӯз мо ва шумоён ҷамъ омадем ва чунин шодӣ мекунем як шоу концерт барои шумо омода бисозем. ва албатта аз фурсат истифода бурда миннатдории худро ба кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд боро Сарфароз Фатҳозода ва ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Хуҷанд, чунин ба ҳукумати вилояти Суғд мо сипосгузорем. шуморо дӯстони азиз хушомадед мегӯем ба базми имрӯза ва нигоҳ накарда ба каме сардии ҳаво шумо имрӯз омадед, мо сармон ба осмон расид. бигзор дар хонадони шумо ҳамеша хурсандӣ, шодӣ бошад. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар ҳавои кушод, чун бо ислоҳи англисӣ open air, яъне ки дар фазои кушод имрӯза базмро барои шумо омода бисозем. мерақсем, хурсандӣ мекунем, зеро ки мо дар давлати ҳуқуқбуниёд, дар давлати соҳиби истиқлоли Тоҷикистон зиндагӣ мекунем. ва имрӯза шоу концертро бо камоли эҳтиром ва бо меҳру муҳаббат кушода гуфта эълон менамоям. бояд гуфт ки чун агар ки бошед бо ҳамкорони мо аз ширкати молочная радость, оби ширин ва он ҳамкорон сарпарастоне ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд, ҳар як маҳсулоти худро дорад. масалан, молочная радость бомазза дорад, оби ширин оби болазза дорад. садо ва симои Салом чун мегӯем маҳсулот, як проект лоиҳа дорад ки ном дорад Марьям. ва ба Марьям пулаҳои баландро орзумандам бошад ки на танҳо дар вилояти Суғд, балки дар пойтахт, дар шаҳри Душанбе, дар Осиёи марказӣ ва билохир дар тамоми ҷаҳон шӯҳрат ёрд. ва ба акои Зоирҷон низ мехостам як қарсак бизанед ба бародари гиромӣ. зинда бошед. ташаккур. саломат бошед. хуш омадед. зинда бошед. хурсандӣ бикунед, бирақсед, зеро ки имрӯз рӯзи хурсандӣ аст. хуш омадед. Зафарҷон, ҳавое дорам ки офинер ҳавои тоза, лекин хунук не.
дилҳо гарм. ҳаминтар не дӯстон? дастҳо хунук не. қарсак мешавад. баландтар. медонед чӣ? вақте ки бо ҳамроҳи Марьям гуфтугӯ кардам, рӯи саҳнаи калони имрӯзаи мо вақте ки Марьямро даъват кунам, инқадар дилҳояш бисёр мезаванд. инқадар ӯ дар ҳаяҷон аст. медонед барои чӣ? якумин маротиба рӯи саҳна барои мухлисонаш шоу консерти худро барпо мекунаду фикр мекунад ки мухлисонаш чӣ хел пешвоз мегирифта бошанд. Марьям нахот ҳамин тавр пешвоз гирифт, сазовори қарсаки баланд набошад ме? Марьям ин тараф шумо чӣ? Марьям 2 3 каня охир бароед Марьям қарсакои зебои шумо дар рӯи саҳна. تشکرهای زیاد